کار به کمبودی نمیشود، بازم کمبودی هم هستند، همتون میدونید. раиси кумитаи телевизион ва радиои тоҷикистон мехоҳад барномаҳои танқидӣ дар телевизионҳои давлатӣ бештар шавад. нуриддин саид рӯзи 29 январ ҳангоми нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш ин нуктаро баён дошт. барномаҳои танқидиро бештар кардан дар кор, аз танқид тарсидан дар кор нест. нуриддин саид дақиқан нагуфт ки ҳоло шабакаҳои телевизионӣ кадом барномаҳои танқидие доранд ва манзураш аз бештар кардани чунин барномаҳо чист. даъвати раиси кумита аз зердастонаш барои зиёд кардани барномаҳои танқидӣ дар ҳолест ки баъзе коршиносон бар ин назаранд ки телевизионҳои давлатӣ бештар ба ташвиқоту тарғибот машғуланд. мутаассифона солҳои зиёд шабакаҳои хеле зиёд аз буҷаи давлатӣ маблағгузорӣ мешаванд ва пайдо мешаванд ва дар аксари маврид аксари маводҳое ки мисол мо мебинем таҳрир аслан хеле кам мебинем ва бештар тарғиботиву ташвиқотӣ ҳастанд аз сохторҳои гуногун. ин ба он мазмун аст ки вақте ки тарғибу ташвиқ аст, аллакай ин журналистика нест. Журналистика ин рисолаташ ҳам ҳамин аст ки масъалагузорӣ кунад, таҳлил кунад, танқид кунад, ба камбудӣ таваҷҷӯҳи сохторҳоу мардума ба онҳо равона кунад. муҳтавои барномаҳои телевизионҳои давлатии кишвар дар гузашта низ борҳо мавриди интиқод қарор гирифтаанд. раиси кумитаи телевизион ва радио аз кори телевизионҳои давлатӣ бештар тавсиф кард. сокинон дар ин бора назари гуногун доранд. дар назари ҳар хеле дар назари ман ки чои ҷолиб или шавқовар дар каналҳои хориҷа бисёртар аз чен тоҷикистонӣ монда. баъд сабаби дигараш ки рекламаҳо бисёртаранд дар каналҳои тоҷикистонӣ монда. аз ҳамин сабаб хай бо бисёртар каналҳои хориҷӣ тамошо мекунам. хеле барномае ки дили ба ёдам хотирам ба мондагӣ бошад агар нест. ман ҳамин шабакаҳои тоҷикистона مثل رقم یک است مجرد جو تماشا میکنم تاجیکستان بعد من این شاهنواز است سفینه تماشا میکنم کنسرتاشو گوش میکنم دیگر نه خیلی دیگر برنامه گوش نمیکنم. дар тоҷикистон 15 шабакаи телевизиони давлатӣ ва 18 телевизиони хусусӣ амал мекунад. шабакаҳои давлатӣ аз имкониятҳои калон бархурдоранд ва дар аксар минтақаҳо дастрасанд. мунтақидон мегӯянд телевизионҳои давлатӣ ки аз ҳисоби андози мардум кор мекунанд, танҳо ба таърифу тавсифи ҳукумат машғуланд ва аз инъикоси мавзӯъҳои муҳим худдорӣ меварзанд.